اجنسی давлатии Тоҷикистон дар остонаи нишасти навбатии Созмони Амнияту Ҳамкории Аврупо дар Варшава аз эҳтимоли баста шудани дафтари ин созмон дар кишвар хабар дод. Расонаи давлатии Ховар рӯзи 8 сентябр гуфт, ин эҳтимолият дар сурати иштироки аъзои ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ва суханронии раҳбараш Муҳиддин Кабирӣ дар нишаст вуҷуд дорад. Дар дафтари марказии ин созмон дар Вена ба радиозодӣ гуфтанд, ки дар бораи ин таҳдид ҳеҷ иттилоъе надоранд ва ба ташкили силсилаи ҷаласаҳои рӯзҳои 11 то 22 сентябр дар шаҳри Варшава омодагӣ мебинанд. ҷараёни сабти номи фаъолони маданӣ барои иштирок дар ҷаласа боз аст. аризадиҳанда озод аст, ки вориди як системаи ба қайдгирӣ шуда номнавис кунад. қоидаи ба қайдгирии намояндагони ҷомеаи маданӣ дар ин ҷаласаҳо аз рӯи меъёрҳои қабулшудаи кишварҳои узви Созмони Амният ва Ҳамкорӣ дар Аврупо озод аст. ин афрод бояд собиқа ва таҷрубаи кор дар ин соҳаро дошта бошанд. нишасти қарибулвуқӯъ дар Варшава вазъи ҳуқуқи инсон дар кишварҳои узви Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупоро баррасӣ мекунад. соли гузашта гурӯҳе аз аъзо ва тарафдорони ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ ба ҷаласаи ин созмон ворид шуданд ва нисбат ба боздошту зиндонӣ кардани аъзои ин ҳизб дар Тоҷикистон эътироз намуданд. барномаро идома медиҳем. рӯзи панҷшанбе президенти Тоҷикистон дар як гуфтугӯи телефонӣ бо раиси ҷумҳури Туркия аз вазъи мусулмонони роҳинҷа нигаронии ҷиддӣ кардааст. Эмомалии Раҳмон ва Раҷаб Таyyib Эрдоғон ҳангоми суҳбат афзоиши исломбадбиниро дар Миянмар маҳкум намуданд. Созмони Милали Муттаҳид иттилоъ медиҳад, ки фирори мусулмонони роҳинҷа аз мавҷи хушунат дар ин кишвар соат ба соат афзоиш меёбад. шаби гузашта як гурӯҳи бузурги фирориён ки